ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба шабакаи қ.кадамшо ИСОЕВ. барои пешрафти шабака ҳатман дар видео лайк гузошта ва обуна шавед. дустони азиз, заҳмат нашавад видеоро дар имо ё ватсап вайбер падалица кунед, то ки пешрафти канал аз шумо вобастагӣ дорад. раҳмат барои дастгирӣ. чӣ хеле ки ба шумо маълум аст, дар ин шабака қиссаҳои ҳаётӣ пешкаш карда мешавад. имрӯз як қисса аз ҳаёти як модари 42 сола хубаш номаро мехонам. бо диққат гӯш кунед ва фикри худтона дар комментария нависед. салом, қадамшо ИСОЕВ. ман модари ҷигархун. ҳамаи қиссаҳои пешкашкардаатро гӯш мекунам. беҳтарин аст. маълум ки бачаи боақл ҳастӣ. чанд сола буданатро намедонам. қадамшоҷон, аз ту хоҳиш мекунам, ин саргузашти талхи маро рӯи навор биёр. боварӣ дорам суханамро рад намекунӣ. бовар кун, ҳангоми ин талхи зиндагиамро менавистам, аз гирья дар чашмам об намонд. модари меҳрубон, аз мо хело миннатдорӣ зиёд баён кардан. ҳама инро мо наметонем пешкаши шумо гардонем. мегузарем ба сархати мавзӯъ. модари меҳрубон, раҳмат барое ки шумо маро хеле таъриф кардед. ман 24 сола ҳастам. гуфтаниам, худованд умратонро дароз кунад. аз даргоҳи аллоҳ барои шумо хушиву хурсандӣ орзумандам. бигзор ҳар орзуе ки дорен ҷомаи амал бошад. инак навиштаи ин модарро мехонам. ман модарам, модари 42 сола, бо як фарзанд аз шавҳарам ҷудо шуд. бо сад азоб чанд сол дар як завод кор кардам. барои хизмати содиқона ба ман аз ҳисоби корхона хона ҷудо карданд. худоро шукр гуфтам, ки аз ҷангу ҷанҷоли янгаҳо халос мешавам ва писарамро гирифта бо кӯчу бандам ба шаҳр омадам. хона ҳам якҳуҷрагӣ ҳам бошад, ҳам касе дар ин ҷо нони мехӯрдаамро дар танам заҳр намекунад. субҳи содиқ писарамро ба мактаб гусел карда, бегоҳ хаставу лакот ба хона бармегаштам. намедонам аз сабаби серкорӣ ба тарбияи фарзандам чандон диққат дода натавонистам, ё аз аввал худованд тақдирамро чунин талх навишта будааст, ки писарам бо бачаҳои авбош ҷура шуда оҳиста оҳиста аз кӯчаи одамгарӣ баромаду рӯзе набуд, ки муаллимон маро ба мактаб даъват карда аз беадабии писарам шикоят накарда бошанд. ӯро насиҳат карда пеши роҳашро гирифтан мехостам, вале ба гапам гӯш надод. мегуфт, ки ман мисли дигарон ота ё ака надорам, ки пуштбониам шавад. он авбошҳо дар ҳама ҷо аз пасам мехезанд ва маро аз бачаҳои муштзур ҳимоя мекунанд. рафтори писарамро дида ҷигарам хун мешуд ва шабҳоро бо гирья саҳар мекардам. худоро зорӣ менамудам, ки ба фарзанди ман инсоф диҳад, аммо ба ҷои одам шудан писарам то рафт хар мешуд. дери нагузашта арӯсбозиро сар кард. пулҳои бо хуни ҷигар кор кардаамро гоҳ бо зурӣ гоҳ ба зорӣ кашида гирифта аз дарб мебаромаду шабҳо бо духтарҳои бероҳа дар дискотека саҳар мекард. ҳамеша масту маҳмур ба хона меомад. дидам, ки ба хубӣ одам намешавад. хостам ӯро бо роҳи дигар ҷазо диҳам. бо ҳамин мақсад гуфтам, ки дигар ба умеди пули ман нашуда роҳашро дар зиндагӣ ёбад, чунки ман пир шудам ва дигар аз уҳдаи таъмини кардани зиндагӣ намебароям. писарам чанд вақт
азоби бепулӣ кашида маҷбур шуд ки дар як тарабхона ба сифати пешхизмат ба кор дарояд. Акнун кам кам ба хона майдачӯйда меовард. хурсанд шудам ки ақлаш ба сараш задааст ва акнун аз паси зиндагӣ мешавад. аммо хаёлам хом баромад. бемор шуда дигар ҳатто аз ҷоям хеста натавонистам. аз писарам хоҳиш кардам ки нон харида биёрад, чунки дигар мадори хамир кардану нон пухтан надорам. хез маслуқатро ҷамъ карда ба кор баро ва худат нонатро ёфта хур. ман пули бесоҳиб надорам ки ҳар рӯз барои ту нону хӯрок биёрам. гӯён писарам ба ҷигарам ханҷар зада баромада рафт. як ҳафтаи дароз мани бемор дар хонаи сард тани танҳо хобидам. касе дарро ба рӯям кушода намепурсад ки ҳой занак, ту зиндаӣ ё мурда. пас аз як ҳафта ба қавли мурдаамро кашола кунон ба ҷои кораш рафтам. писарам аз китфам гирифта маро аз дари тарабхона берун баровард. гуфт: оча, ту ба ҳамин афти чиркинат ба ҷои кори ман омадӣ? аз афти хунуки ту дар пеши ҳамкоронам шарм доштам. рав тезтар аз ин ҷо. рав, дигар афти башараи туро набинам. гирья карда гуфтам ки ман барои пул наомадаам, туро ёд кардам. вале писарам ба гапам гӯш надода рӯяшро гардонда рафт. як моҳ шуд ки писарамро надидаам. ҷои хобаш тарабхона асту пули ёфтааш бошад танҳо ба ҷураҳою арӯсҳои тарнозаш сарф мекунад. шунавандагони азиз, илтимос, ба мани бачадори бебача маслиҳат диҳед. чӣ кор кунам ки писарам ба хона баргашта одам шавад? оиша, модари ҷигархун. дӯстони азиз, ин қиссае ки ба поён расид аз номи оиша, модари ҷигархун рӯйнавор оварда шуд. раҳмат ки қиссаро то охирша гӯш кардед. аз шумо сипосгузорам. барои пешрафти шабака лайк ва дар комментария фикрҳои худтона нависен. боқӣ худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад то қиссаҳои дигар, то наворҳои дигар.